салом мухлисону ҳаводорони Барселона, Муҳаммад Гаиров ҳамаи шуморо дар канали Барсатиҷӣ шодбош мегӯяд. Боварӣ дорем ҳама аз ҳоли шок баромадаед, зеро зиндагӣ бо як бух ки ҳарчанд ҳангу ва аз ҳарифи азалиям буд тамом намешавад. Беҳтараш онро мисли як хоби пурдаҳшат фаромӯш кард ва зиндагиро аз саҳифаи тоза оғоз намуд ва мо ана ҳамин тавр низ кардем. Аз рӯи гуфтаи акай Астанақул ки мегӯяд гоҳ-гоҳ шундақа боладу амал карда, гуфтем ки аслан ҳаёти футболӣ ҳамин аст. Ғалабаҳои бузург бебохт ба даст намеоянд. Барои ҳамин саҳифаи Эл Классико маҳкам ва саҳифаи дигар боз ва мо имрӯз дар бораи бозӣ бо Жирона хоҳем гуфт. Аммо хабари хушро ба шумо расонам ки дишаб Реал дар дили Мадрид дар лонаи худ дар Сантьяго Бернабеу аз Вильяреал шикаст хӯрд. Яъне шодии мадридиё аз ғалаба бар Барселона дер давом накард. Ин маъноро дорад ки дар сурати ғалаба акнун гандикапи Барса ва Реал метавонад камоғамне 15 холро ташкил кунад. Рости агар худи Барса бой надиҳад, зеро ҳарчи шуданаш мумкин ку. Мо бозӣ бо Алмериаро ҳанӯз фаромӯш накардем. То ин ки дар бораи бозии навбатии Барса бигӯем, мехостам як хабарро ба сами шумо расонам ва ин хабар ба трансферҳои тобистонаи Барса рабт дорад. Гап сари ин ки Барселона тобистон тасмим дорад ки бо якборагӣ се ҳамлагари худро гуфти бобои ғулум кӯтара савдо кунад. Гап сари Фати, Ферран Торес ва Рафиня меравад. Торес аз Сити ва Рафиня аз Лидс ба Барселона бо нархҳои калон ки дар центри Душанбе сехонагӣ харидан мумкин омада, ахиран бозие накарданд ки ба роҳбарият маҳқул шуда бошад. Рафиня ку як наве, аммо Торес қариб ки бозӣ намекунад. Рости дар набудани Дембеле кам-кам шанс пайдо шуд, аммо Усмон ям як умр дар лазарет нахоҳад нишаст ва бо эҳтимоли зиёд дар наздиктарин дидор пайдо мешавад. Фати бошад дастпарвари худи Барселона буда баъди рафтани Месси рақами 10-ро маҳз ба ӯ бовар кардан, аммо ҷароҳатҳои беохир ӯро намегузорад ки маҳорати худро нишон диҳад. Як вақтҳо Манчестер Юнайтед омода буд барои Ансу 150 миллион евро диҳад. Акнун ба фикрам девҳои сурх ӯро бепул намегиранд. Айни замон ӯ фақат рӯзҳои ид гол мезанад ва ҳам кам шуда ки дар ҳайати аввалия ба майдон биёяд. Барса бошад барои Фати 40 миллион евро ҳақ нарх гузоштааст ва рости бо чунин бозӣ худо медонад ки ӯро касе харидорӣ кунад. Тобистонам дур нест ва гуфти момаи хусият одами зиндара диди ки июн шуд ва он гаҳ ба бозори Барса нигоҳ мекунем ки киро мефурӯшаду киро мехарад. ё аниқтараш ин сегонаро фурӯхта метавонад, ё ин ки на. Ин ярмаркаи ҳамлагарон аз ҷониби Барса шояд маънои баргашти Мессиро дошта бошад, зеро дар сурати омадани Лео аввалан бояд рақами 10-ро ба ӯ баргардонид. Дигар ин ки дар гумон аст ки ин се нафар ба истиснои баъзан бозиҳо ва ҳолатҳо дигар дар майдон пайдо шаванд. Барои ҳамин шояд хави ҳам ғами онҳоро мехӯрад. Онҳо бачаҳои ёшанд ва бояд вақти зиёди бозӣ дошта бошанд. Ё шояд роҳбарият варақаи маошгирии бозингаронро аз сарбориҳои пулӣ сабук мекунад. Охирин Барселона соли 2010 нест ки касеро ки чанд сум мефорид диҳад. Инҷо боз як шояди дигар ҳам ҳаст. Барселона ҳамлагари Фенербахче Арда Гуллеро таги чашм кардааст ва эҳтимолан тобистони имсол турк дар ҳайати нилнориҳо пайдо мешавад. Дӯстон, шумо метавонед ҳамаи бозиҳои Барселонаро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $800 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Барселона ва Жирона то имрӯз миёни ҳам чандон зиёд бозӣ накарданд. Гап сари ин ки Жирона қариб ки як умр дар дивизионҳои поёнии чемпионати Испания бозӣ кардааст. Инҷо ҳам албатта бартари ҷониби Барселона аст. Аз 9 бозӣ Жирона фақат як ғалаба дорад. дар ин миён ин ду дастаи каталонӣ як маротиб мусовиам бозӣ карданд. Акнун ба ҳайати эҳтимолии Барса муқобили Жирона як назар мекунем. Аз рӯи анъана ҳайати бохт кардаро иваз мекунам ва фикр дорем хави дар бозӣ муқобили Гранди Ла Лига дар даври пешин паҳлӯи заифи дастаи худро як бори дигар фаҳмид. Мо албатта инҷо тахмин мезанем ва худи хави медонад ки кадом бозингар дар кадом ҳолат аст. Албатта дар ҳайати умумии Барселона бозингарони зиёде номнавис шуданд, аммо ҳамагӣ як соат пеш маълум хоҳад шуд ки кадоме аз бозингарон дар ҳайати аввалия ба майдон меоянд. Барои ҳамин Тер Штеген дар дароза, Араухо, Кунде, Балде ва Сержи Роберто дар хати дифоъ. Миёнаи майдон Бускетс, Гави ва Кесе ва Левандовски, Рафиня ва Фати дар ҳуҷум. То ҳанӯзам Педри,
Кристенсен, Де Йонг ва Дембеле дар тобат қарор доранд. Агар ҳукм ба дасти ман мебуд, ман Левандовскиро дар захира мешинодам. Бигзор фаҳмад ки барои чӣ. Албатта на барои ҳамешагӣ. Бигзор як қисм бишинад ва дар қисми дуюм барои пурқат кардани бозӣ ба майдон биёяд. Жирона айни ҳол ҳамчун дастаи миёнаҳоли чемпионат дониста мешавад, аммо Барса набояд ба ин такя кунад. Дар ҳоле ки Реал холҳои даркории худро аз даст дод, Барса набояд беаҳамиятӣ ва саҳлангорӣ кунад, балки барои бозам оромтар кардани вазъи ғалаба кунад ва шумораи холҳои худро афзун созад, то дар охири чемпионат асабонӣ набошанд. Аслан душанберо рӯзи Барселона номидан мумкин аст. Кам мешавад ки дастҳо дар рӯзи душанбе ки рӯзи корӣ аст бозӣ мекунанд, зеро душанбе аслан рӯзи футболӣ нест. Аммо ҳар гоҳ ки Барселона дар рӯзи душанбе бозӣ кардааст, ба пирӯзӣ даст ёфтааст, ҳадди ақал набохтааст. Бозӣ бо Жирона ҳам шаби душанбе соати 22 ба вақти душанбе ва 20 ба вақти Москва баргузор мешавад ва чӣ гуна ки дар боло гуфтем, барои шогирдани Хави имкони хуби аз Реал ба масофаи дастнорасӣ дур рафтан пайдо аст ва фикр дорем Барселона ки дар хонаи худ бозӣ мекунад, аз ин имкони хеле хуб истифода мебарад. Барои имрӯз тамом. Шуморо даъват мекунем ки ба каналҳои Instagram ва Telegram мо дароед ва онҷо чизҳои хеле ҷолибро барои худ пайдо мекунед. Зиёда аз ин дар шарҳу тавзеъи масъала ширкат мекунед ва гуфтед бародарои ӯ бараи ағба инашам гурба. Шумо дар ин каналҳои мо метавонед мустақиман ва дар сабт бозиҳоро тамошо кунед. Поёни ин видео агар боз як лайки ҷигарӣ монед, аз шумо хеле миннатдор мешудем. Мабодо аз мағлубиятҳои дастаи дӯстдошта ва ноомади кори худ сахт озурда набошед. Баръакс бовар кунед ки гуфти бародарои рус все будит окей. Зиндагӣ ва Барселонаро дӯст доред ки ин хеле муҳим аст. Бо умеди пирӯзиҳои Барселона, хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.